برمیگردیم با شروع رقابت. ما گفتیم یکی از بهترین بازی‌ها شاید در من چند دوره اخیر رقابت‌های سوپر لیگ تاجیکستان هم باشد با فوتزال البته و مطمئن هستیم که امروز دسته‌های سارو کمپانیا و سپار یک بازی جالب و واقعا هم خاطرمون رو برای ما و شما منظور می‌نماید. و البته برای دسته سپار هم دشوار است و هم برای تیم سارو کمپانیا، چون که هر دو دسته هم حیث خیلی خوب دارند، مخصوصا با جلب بازیگران خارجی و باور داریم که میتوانند یک بازی خوب رو هم به نمایش گذارند. خب اگر با حیث داوران توجه کنیم بیننده عزیز، امروز سهراب ستارов یکی از داوران خوبی کشورمان این بازی رو داوری میکند، با او سفرعلی محمدی زاده کمک میکند و наврӯзҷони сулаймон ба ҳайси довари эҳтиётӣ дар бозии имрӯза фаъолият хоҳад кард ва раиши саид аброров бошад ба ҳайси сония санч дар бозии имрӯза фаъолият менамояд. хуб ҳайти дастаи соро барои мо шумо пешкаш мешавад ки бубинем панҷгонаи аввали ин даста хеле ҳам хуб аст ва албатта боз бозингароне ҳастанд ки онҳо дар курсии эҳтиётӣ қарор гирифтанд ва метавонанд бо омадани худ андаке бозиро боз беҳтар ҳам кунанд. хуб агар ба ҳайти дастаи соро таваҷҷӯҳ кунем, онҳо мизбон ҳастанд ки бо либосҳои сабз ҳунарнамоӣ мекунанд. панҷгонаи аввали ин даста бо шумоли дарвозабон саид туробиде ҳаст. дарвозабони ин даста таҳти рақами якум рақами 9 файзали сардоров ки капитани дастаи соро компания мебошад. рақами 14 дилшод саломов, 75 лукас назакато ва ҳамчунин рақами 10 алмеда натан бозӣ мекунанд ва пайрав воҳидов дар экранҳои мо бо шумо сармураббии дастаи соро компания ва феълан сармураббии тими миллии футзали кишварамон ҳам ҳаст. хуб дар курсии эҳтиётӣ боз 9 бозингари дигари эҳтиётӣ дорад. сергей каридзе мураббии дастаи сипар мебошад ки ҳоло мебинем ин мавсим ки сипар дубора боз баргашт ба рақобатҳои суперлигаи футзали кишвар, ин мураббӣ ба чӣ натиҷа ноил мешавад. фирӯзбек муродов дарвозабони сипар аст. таҳти рақами 1 рақами 88 муҳаммад шарипов, 36 камило рафаэл, рақами 9 эдуардо арналдо ва рақами 33 биеда десафлипе. ин панҷгонаи асосии дастаи сипар дар бозии имрӯза. сергей каридзе гуфтем сармураббии дастаи сипари шаҳри хуҷанд аст. ба ҳар ду даста мо барор мехоҳем. ин бозии ҳассос аст ва бовар дорем ки дастаҳо метавонанд як бозии хеле хуб ва ҷолибро ҳам ба намоиш гузоранд. агар мо охирин бозиҳои суперлигаи футзали кишварамонро таваҷҷӯҳ кунем, бозии даври гузашта бозии бисёр ҷолиб ҳам буданд, махсусан бо иштироки дастаҳои дар даври панҷум. соро компания амонатбонк ки ғалабаи дастаи соро компания рақам зада шуд ва олоз зарбаи фирӯзбек муродов дарвозабони дастаи сипар. баъдан сипар бо ҳисоби 4-0 сомонро шикаст дод. хуб кулли маркази вардиш артиш бо ҳисоби 5-2 бар равшан зафар ёфт ва истиқлол бо ҳисоби 9-2 бар тими регар даст боло шуд. хуб дар боз даврҳои гузаштаи мусобиқа мо якчанд рақобатҳои ҷолибро махсусан дидем. вақте истиқлолу сипар ба майдон омаданд ва сипар дар сафар тавонист истиқлолро бо ҳисоби 2-1 шикаст бидиҳад. онҷо як бархурди бисёр ҳам ҷолиб ва нофаҳмии зиёд ҳам дар поини рақобат сурат гирифт. албатта ин бозӣ аст ва махсусан футзал ки як намуди варзиши бисёр гӯем ки ҷолиб мебошад ва ҳамеша баҳсу мунозираҳо ҳам сурат хоҳанд гирифт. ва баъдан тими соро бошад, онҷо дар як бозӣ бисёр ҳам душвор бар тими сомон ҳам дастболо гардид ва ҳоло мебинем ки дар ҷадвали мусобиқа ки аслан ҷадвали нави мусобиқа ахиран ҳоло нашр нашудааст баъд аз давраҳои панҷуму шашум. ба ҳар сурат тахмин ҳам мекунем ки соро ва сипар ҳоло пештоз ҳам ҳастанд. истиқлол ҳам дар баробари ин даста аст, вале аз ҳар ду ин тим андаке қафотар меистад. аммо истиқлол назар ба ин дастаҳо бозӣ худро барвақтар баргузор кард ва онҳо дар муқобили
гуфтем равшан тавонистанд зафар ёбанд. ҳоло бо ту бозингарони дастаи Сипар равшанро дастаи Истиқлол бо ҳисоби калони 11-3 шикаст дод. ҳамлаи бозингарони тими Сипар мебинем ки бозингарони тими Соро бештар дар хати муҳофиза ҳунарнамоӣ карда истоданд. идомаи ҳамлаи бозингарони Сипар як зарба ва Фирӯз Бекмуродов ҳам ба ҳайси бозингари панҷум ҳоло дар майдон ҳунарнамоӣ дорад. ӯ аслан ҳамин гуна нақшро ҳатто дар дастаи футзали Истиқлол ки солҳои охир ҳунарнамоӣ мекард иҷро мекард ва дар тими миллӣ ҳам нақши ӯ хеле ва хеле калон аст. айни замон гуфта метавонем ки Фирӯз Бекмуродов як бозингари хеле фавқулода на танҳо барои дастаи Сипар ҳатто барои тими миллӣ ҳам ҳаст. бовар дорем ки дар бозии дар пешҳисоби тими миллӣ ҳатман боз ӯро мо дар нақши асосӣ дар тими миллӣ футзаламон хоҳем дид. инҷо як ҳамлаи дигар буд аз сӯи бозингарони тими Сипар, аммо бенатиҷа. ҳоло бархӯрдҳо зиёд сурат гирифта истоданд, аз ҷумла аз ҷониби бозингари рақами 9-уми дастаи Сипар Эдуардо Арналдо муқобили капитани дастаи Соро буд, вале довар ишора мекунад ки ҳама чиз аз рӯи қоида аст. ҳоло Файзали Сардоровро мебинем дар рақобат бо як бозингари тими Сипар ва кӯмак мекунад акнун аз хати муҳофиза ба капитани дастаи Соро Назакато. аслан Наказато аст исми дурусти ӯ. Лукас Наказато бозингаре ки дар оғози имсол ба ҳайти дастаи Соро ҳамроҳ шуд. ҳоло биё таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамлаи навбатии бозингарони тими Сипар, аммо бенатиҷа. идомаи ҳамлаи дастаи Сором Самандар Ризомов ва ҳоло мебинем ки бозингарони аллакай курсии эҳтиётӣ ба майдон омаданд дар ҳайти дастаи Соро. Самандар Ризомов хуб баъдан боз дар майдон мо Муҳаммад Раҷабовро мебинем, бозингари рақами 8. туп дар ихтиёри бозингарони тими Сипар. خب دو بازیگری جوان حالا با خطاری من پنجگانه اولی دسته سورو همراه شدند در حیطی دسته سپر هم حالا به نظرم با میدان آمد بازیگری احتیاطی این تیم و اشتباهی بازیگران تیم سپر. اینجا امکانیت بسیار خوب بود اما فیروز بکمورودov توانست این ضربه را برگرداند. در حیطی دسته سپر حالا پرویز رحمتов تحت رقم 10 به میدان اومد در قطار بازیگران احتیاطی تیم سپر اقبال واسیزاده، پرویز رحمتов، رستم حمیدov، بهرام خوجا، صادق خوجاев، منیر سعید شریفов، لانیا کورتانیده، خسرو خیومov و نظیفخان نویجانov شامل هستند. حالا میبینیم که از کرسی احتیاطی هم در حیطی دسته سپر باز رستم حمیدов وارد میدان شد. او هم سابق بازیگری دسته استقلال بود که امسال همراه با محمد شریفی و فیروز بکمورودov با حیطی دسته سپر گذشته و نظیفخان نویجانov هم حالا با میدان آمد تحت رقم 75 در حیطی دسته سپر و بعدا اقبال واسیدزاده، یعنی سرمربی تیم سپر 4 بازیگری اساسی رو عوض کرد و 4 بازیگری خوب کرسی احتیاطی با میدان آمدند. در سورو هم گفتیم بازیگران عوض شدند، غیر از سمندر رجبov و غیر از سمندر ریزومov و اینچنین بازیگری رقم 8 محمد رجبov باز رینالدو
пенальти рақами 4 ба майдон омад, вале Наказато дар майдон боқӣ мемонад. бозингаре ки дриблинги хеле ва хеле хуб дорад. иштибоҳ аз ҷониби бозингарони Соро, фурсат барои тими Сипар ва инҷо зарба зада мешавад. аммо зарбаи иқбол Воситзода аз паҳлӯи дарвозаи тими Соро аз майдон берун шуд. беҳтарин шонс буд барои дастаи Сипар. ҳоло бо ту бозингарони дастаи Сипар андаке фурсатро аз даст доданд. имсол суперлигаи футзали кишвар бо махсусан ба рақобатҳо омадани тими Сипар ман фикр мекунам хеле ҷолиб ҳам шуд, чунки ҳамеша мо солҳои охир рақобати рӯёрӯи Истиқлолу хуб баъдан дастаи Сороро медидем, вале ба қатори дастаҳои даъвогар бо Сипар ки аслан солҳои пеш баромад мекард ва ҳатто таҷрибаи бозиро дар сатҳи Осиё ҳам дорад. вақте лигаи умуман бошгоҳҳои футзали Осиё сурат мегирифт, як замоне Сипар онҷо иштирок ҳам карда буд. ҳоло имконият буд барои бозингарони тими Сипар. мебинем ки бартари бозингарони тими меҳмон хеле ва хеле зиёд ҳам ҳаст. як бозигузории дигар, вале дар ин вазъият Раҳматов ба тӯб расида натавонист. سرمربی تیم سپار در اکران‌های ما و شما سرگی کاریدзе و اصلا تجربه بسیار خوب هم دارد. در گذشته یکی از بازیگران بسیار خوبی تیم ملی فوتزال اوکراین هم بوده است. سالهای خیلی هم پیش در مسابقات‌های سطح جهان برآمدهای خیلی زیاد انجام داده است در دسته یکچین فوتزال اوکراین و حالا یکی از بهترین نشانزن‌ها تا حال هم در تاریخ تیم فوتزال اوکراین محسوب می‌شود. محمد شریپов حالا پس به کنار امکانیت برای تیم سپار، اما در این وضعیت امکان نمیدیم بازیگران تیم سورو. عموما دسته فوتزال اوکراین هم یکی از اشتراکچیان قریب همیشگی مسابقات قهرمانی فوتزال جهان هم بود. برای همین این دسته در این دسته بازیگران خیلی زیاد هم هنرنمایی میکنن، از جمله مربی فعلی تیم سپاری تاجیکستان که گفتیم در گذشته اصلا در تیم فوتزال اوکراین جایزه‌دار هم شده است، مخصوصا در مسابقه جام اروپا. خب حالا در حتی دسته سورو باز بازیگرانی پنجگانه اول به میدان وارد میشوند. سنت فایزوف در میدان بود که زود موقع خود را با بازیگران دیگر میدهد و بیاید توجه میکنیم با امکانیت بازیگران تیم سپار در نزد جریمه گوه. همین حالا امکانیت هست که شاگردان کاریدзе یک فرصت بسیار خوب را استفاده ببرند. به توجه میکنیم بازیگذاری و گل.
ҳисоб кушода мешавад. Рустам Ҳамидов дар дақиқаи 8-уми рақобат бо паси бисёр ҳам хуби Беда Десафлипе тавонист тӯбро ба даруни дарвоза равон кунад. 1-0 меҳмонон пешсаф мешаванд. хуб, бори дигар биё таваҷҷӯҳ мекунем. инҷо партоб аз ҷониби бозингари дигар иҷро шудааст ва тӯб ҳам аз дарвозабон ва ҳам аз муҳофизатгарони тими Соро гузашт ва ҳисоб боз гардид. партоби хеле баланд. Бекмуродов зуд тӯбро дошта гирифт, имкон надод. таваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи ҳамлаи дастаи Соро. бисёр як ҳунарнамои хуби капитани дастаи Соро. фурсат барои онҳо, таркиббарои бениҳоят олӣ ва зарбам хуб буд. тӯб ба дасти бозингари тими Сипар расид ё баръакс. давом мекунанд бозингарони тими Соро. инҷо тӯбравои Камило ва зарбаи ӯ ҳам инҷо ба довар. яке аз нафароне ки дар ситоти мураббиёни тими Соро аст даъво мекунад. хуб, ё таваҷҷӯҳ мекунем ки тӯб ба дасти бозингари тими Сипар расид. аз ин зовия ҳоло маълум мешавад ки ба назарам не. хуб, инҷо бубинед бисёр ҳолати баҳснок. Дилшод Саломов зарба мезанад ва ба назарам дар ин лаҳза аз ин зовия дидан мумкин аст ки тӯб ба дасти бозингари тими Сипар расидааст. Рафаэл Камило буд, агар хато накунам. ҳоло боз ҳам мавҷи дигари ҳамлаи бозингарони тими Соро анҷом мешавад ва бисёр як паси хуб ҳам буд ба хати ҳамла ба Самандар Ризомов. Бекмуродов партоби хеле баландию ва маълум мешавад ки онҷо дар марзи майдон дар муқобили бозингари рақами 13 дастаи Сипар Беда Десафлипе қоидаи бозӣ вайрон шудааст. Бекмуродов замоне ки Бекмуродов ба маркази майдон меояд, барои дигар бозингарони Сипар ман фикр мекунам мавқеияти хуб пайдо мешавад, чунки аслан дар майдон бозӣ муқобили 4 ба истиснои дарвозабонҳо 4 муқобили 4 аст ва дарҳол як нафар илова мешавад ва ин ҳатто дастаи ҳарифро маҷбур мекунад ки онҳо бештар дар хати ҳимоя нишинанд. пас ба Филиппе имконият барои ин бозингар ва чӣ гуна як мавқеияти хуби дигар барои тими Сипар буд. Муҳаммад Шарипов ба тӯб расида натавонист. хеле имконияти хуб буд. бубинед, инҷо аслан зарба ҳам буд. агар мисол пас мебуд имконияти хуб мешуд, вале зарба ки суръаташ баландтар буд, аз ҳамин хотир Муҳаммад Шарипов ба тӯб расида натавонист. хуб, бо тӯб бозингарони тими Сором Саломов. зарбаи Саломов бо пӯи чап, аммо хато меравад. партоби баланди Фирӯз Бекмуродов ва бозингари рақами 9 Эдуардо Арналдо, ҳамоне ки дар бозӣ муқобили Истиқлол дар поёни рақобат боис ба нофаҳмӣ миёни бозингарони Истиқлолу Сипар шуд. мас ҳунарнамои ӯ ва ҳаракати ӯ буд. ҳоло муқобили Файзали Сардоров ба хато роҳ медиҳад Эдуардо Арналдо. бубинед,
бозингарони ё худ легионерони тими Сипар аслан чунин менамояд ки ҷуссаашон хеле зиёд ҳам ҳаст, аммо ҳаракатҳояшон дар майдон бисёр хуб ба назар мерасад. Ҳам ҳаракатҳо, ҳам техника, ҳам ҳолати ҷисмонӣ. Сардоров аут ба нафи дастаи мизбон. акнун ман фикр мекунам баъд аз ин натиҷа ҳоло ҳамлаҳо ҷониби дарвозаи Фирӯзбек Муродов зиёдтар мешавад, тавре ки чанд лаҳза пештар ҳамин гуна буд. зарбаи Сардоров ту ба пои бозингарони тими Сипар бархӯрд. боз ҳам капитани дастаи Соро муваффақ мешавад, ҳам Иқбол Воситзода ва ҳам Парвиз Раҳматовро гузошта. Акнун аксулҳамлаи тими Сипарро мебинем. Раҳматов дар ин гуна вазъият ҳоло хост зарба занад, аллакай аз қафои ӯ Файзали Сардоров ҳам қарор гирифт. ҳоло Файзали зуд тарки майдон мекунад ва ба ҷои ӯ ба майдон меояд бозингари рақами 75 Лукас Наказато. тавассути Фирӯзбек Муродов бозиро оғоз мекунанд бозингарони тими Сипар. боз як фурсати дигар ва туб аз майдон берун шуд. акнун маҷбур мешавад дарвозабони тими Соро Саид Туробиде тубро аз назди дарвоза ба бозӣ даровад. валҳо имконияти бисёр хуб барои Ризомов, аммо зарбааш хафнок набуд барои Фирӯзбек Муродов. хеле хуб ҳаракат ҳам кард Самандар Ризомов. ва мавқеъгириаш бисёр олӣ буд, яъне шуда шуд дар ҳол ва медонист ки ҳамла шурӯъ мешавад. тайм-аут гирифта шуд. Майра Воҳидов ҳоло зуд ба бозингарон мефаҳмонад ва ҳамчунин Сергей Каридзе мутахассиси бо таҷриба. ва биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба голи задаи Рустам Ҳамидов. инҷо бозигузорӣ карданд ва зарба аз миёни пойҳои ҳам дарвозабон, ҳам муҳофизатгари тими Соро Дилшод Саломов вориди дарвозаи тими Соро шуд. футболо панҷгонаи ё чоргонаи аввали дастаи Сипар ҷои худро ба бозингарони дигар ҳам доданд. Иқбол Воситзода, Парвиз Раҳматов дар майдон. хоб Рустам Ҳамидов. идомаи ҳамлаи бозингарони Сипар ва имконияти бисёр хуб. чӣ гуна фурсатро Иқбол Воситзода ё Парвиз Раҳматов. Раҳматов буд ба назарам. мунтазир мешавем лаҳзаи такрорро. беҳтарин имконияти голзанӣ барои бозингарони тими Сипар. Наказато. бозингарони Сипар дар нимаи майдони тими Соро мубориза мебаранд. Раҳматов. Иқбол Воситзода. Раҳматов.
зуд ҷоҳои худро иваз мекунанд бозингарони Сипар. ва инҷо чӣ ишора мешавад дар маркази майдон? холи бозӣ ба назарам вайрон шудааст. идомаи ҳамлаи дастаи Сороб Муҳаммад Раҷабов аз пой меафтад ва даъво ҳам мекунад бо довар. ҳаракатҳояш бисёр хуб буд бозингари рақами 8 дастаи Сороров. ва ин ҳамлае ки буд паси Парвиз Раҳматов воқеан ҳам ба Иқбол Воситзода будааст. Наказато идомаи ҳамлаи тими Соро Сардоров ва зарбаи кунҷӣ. бо Сардоров мубориза бурд айни замон Деса Филиппе ва туб аз майдон берун шуд. хуб ин аввалин зарбаи кунҷӣ барои тими Соро дар бозии имрӯза мебошад. бетоло мутаваҷҷеҳ мешавем. ҳамла идома мекунад ва довар ишора менамояд ки боз ҳам зарбаи кунҷӣ аст. фирӯз Бекмуратов даъво мекунад ки ту ба ӯ нарасидааст. партоб ба Файзали Сардоров, зарбаи Файзалӣ, вале ту ба Эдуардо Арналдо расиду баргашт. боз ҳам капитани дастаи Сорон, аммо дар рақобати 1 ба 1 ҳоло натавонист Файзали Сардоров ҳамларо идома диҳад. ба ҳар соат аут ба нафи бозингарони тими Соро аст. идомаи ҳамлаи бозингарони Соро ва боз ҳам Деса Филиппе мубориза бурд бозингари рақами 13 дастаи Сипар ва инак боз ҳам зарбаи кунҷӣ ба суди бозингарони тими Соро аст. биеда Деса Филиппе ҳоло андаке восе бардоштааст. шояд дар ҳамин бархурд бо бозингари тими Соро восе гирифт. идомаи ҳамлаи тими Сипар میکند هست برای بازیگران سپر و فرصت دوم، اما دروازه‌بان سورو بسیار عالی هنرنمایی کرد در همین حمله مهمانان. سعید تورابیده و برطرف کرد حمله بازیگران تیم سپر را. سعید تورابیده حرکت کرد تا ضربه از اون نگذرد. شاید ضربه چندان قوی هم زده نشد از سوی بازیگری تیم سپر. محمد شریفов
ҳамлаи бозингарони тими Сипар бенатиҷа ва бозингарони Соло ҳам муваффақ нашуданд то ҳамлаи худро хубтар анҷом диҳанд. Эдуардо Арналдо ҳамлаи бозингарони тими Сипар дақиқаи 15 аввалосипарӣ шуда истодааст. Як зарбаи Фирӯзбек Муродов идомаи ҳамлаи бозингарони Сипар ва инҷо зарбаи кунҷӣ. бозам бозингари рақами 9 дастаи Сипар зарбаро иҷро кард. Эдуардо Арналдо бетаваҷҷӯҳ мекунем. Як зарбаи дигар иҷро мешавад аз масофаи дур. фурсат ҳаст ки бозингарони тими Сипар тӯбро гиранд аз пӯи бозингарони тими Соро. зарбаи навбатӣ ҷониби дарвозаи Саид Туробидем, аммо тӯб андаке дуртар аз паҳлӯи дарвоза берун мешавад. ҳамлаи тими Соро ҳам бенатиҷа поён ёфт аз канори майдон. бозингари рақами 10 ин даста зарбаро иҷро кард. Натан Алмейда, вале зарбаи чандон хавфнок набуд. Бекмуродов, Парвиз Раҳматов идомаи ҳамлаи бозингарони тими Сипар ва инҷо қоида вайронкунӣ аз сӯи бозингари рақами 36 анҷом мешавад. Камило Рафаэл буд ба назарам, вале бисёр дағал қоидаи бозиро вайрон кард муқобили Файзали Сардоров. ягон ҷои кафкӯбӣ ҳам нест. ӯ бо пой ҳаракат кард ки бозингари дастаи Сороро аз пой афтонад. фаин шашумин қоида вайронкунӣ дар бозии имрӯз аст. бинандаи азиз, шумо албатта шояд хуб медонед ки дар ҳолати такрор шудани 5 қоида вайронкунӣ дар як қисми бозӣ он гоҳ зарбаи дабл пеналти иҷро мешавад. ки ин барои ҳамон дастае ки бартарӣ дорад имконияти бисёр хуб хоҳад дошт. вале аслан дарвозабон дар ин ҷо вақте ки садои иштаки довар шуд метавонад чанд қадам пештар ояд. зарбаи аслан 10 метра ҳам ҳаст. боз дар ҳолати масалан як маротибаи дигар агар бозингарони Сипар қоидаи бозиро вайрон кунанд, боз ҳам ин гуна зарба иҷро карда мешавад. танҳо дар қисми аввал, дар қисми дуввум аллакай бекор мешавад он қоида вайронкунӣ ва фолҳое ки анҷом мегардад. хуб, биё таваҷҷӯҳ мекунем. Дилшод Саломов омодааст. Фирӯзбек Муродов андаке чанд қадам пеш баромад. биё таваҷҷӯҳ мекунем. зарбаи Саломов ва Фирӯзбек Муродов ба пеш баромаданаш ин кор дод ва бо китф зарбаи Саломовро баргардонид. имконияти
баробар шудани ҳисоби бозӣ ҳам вуҷуд дошт. Сардоров зарба мезанад ва инҷо зарбаи кунҷӣ ба фоидаи бозингарони Соро. توپ در اختیار بازیگران تیم سورو. سردارов. سالومов. رزومов. سردارов. Dilshod Salomov. Rizomov حالا با توپ. Sardorov. امکانیت هست برای بازیگران تیم سورو. Dilshod Salomov. و بسیار حرکتی خوبی سالومов و ضربه‌اش راست جانب دروازه‌بان فیروزبک مرادov بود. زود پرتابی او با خط حمله اجرا شد با پرویز رحمتов. توجه میکنیم ضربه بکمورادov. امکانیت برای بازیگران سپار. پس بسیار خوبی دروازه‌بان تیم سپار و گل. ببینید از کجا شروع می شود این حمله خیلی خوبی دسته سپار توسط دروازه‌بان فیروزبک مرادov و پرویز رحمتov در دقیقه 18 دو دقیقه قبل از انجام نیمه اولی بازی حساب را 2-0 میکند. بسیار یک بازیگزاری جالب هم بود. ببینید توجه میکنیم پس از جانب بیادا دسافلیپ خیلی خوب انجام شد با پرویز رحمتov و بازیگر رقمی 10 دسته سپار هم توپ را به درون دروازه سعید توروبیده روان کرد. 2-0 سپار در قسم اول برتری نشان میدهد. حالت بکمورادov چندان شاید خوب نباشد. пайрав воҳидов шояд аз бозии дастпаронаш чандон розӣ нест ки бисёр бо чеҳраи ҷиддӣ инҷо ҷараёни бозиро нигоҳ мекунад ва инҷо дар майдон ҳоло акнун дарвозабони дуввуми дастаи сипарро мебинем ба ҷои албатта фирӯзбек муродов. شاید برای چند دقیقه فیروزبک مرادov استراحت میکند. شاید عموما در قسم اول با میدان نمیبراید. حالا اکنون بهرام خوجا سعید خوجاєв در دروازه بود. اکنون زود عوض میشود و بکمورادov برمیگردد با ادامه رقابتی دسته سپار. арналдо эдуардо дор кардани то бисёр хуб аст аз ҷониби ӯ. воситзода و اکنون اشتباه از جانب بازیگران سپار و یک حمله خوبی تیم سورو و اینجا با ضربه دابل پنالتی اجرا می شود از دستی نکزات و دوشت رستم حمیدov و کارت زرد هم می گیرد. شاید این عمل کردی بازیگر سپار به خاطر اون بود که
бозингари тими Соро 1-1 набарояд бо дарвозабон. Хуб, таваҷҷӯҳ мекунем. На, инҷо аллакай 2 нафар буданд ва намегузоштанд ки наказато 1-1 барояд. Бозингарони дигар аллакай омода буданд ки садди роҳи ӯ шавад. хуб, боз ҳам зарбаи дабл пеналти иҷро мешавад. ин дафъа зарбаро на Дилшод Саломов ки дар кӯшиши аввал муваффақ нашуд, балки Файзалӣ Сардоров иҷро мекунад. Сардоров зарбаҳои хеле сахт ҳам дорад. Барои Фирӯз Бекмуратов шояд душвор аст. таваҷҷӯҳ мекунем ки Сардоров чӣ гуна омодагӣ мегирад ва чӣ гуна зарбаро иҷро менамояд ҷониби дарвозаи Сипар. хуб, Файзалӣ Сардоров, Фирӯз Бекмуратов ва боз ҳам Фирӯз бубинед дар ҳамин гуна ҳолат хеле дуруст мавқеъ мегирад. Аслан аз ин гуна зарбаҳо, яъне аз масофаи 10 метр гол задан хеле душвор аст. дар таҷрибаи мусобиқаи сатҳи баланди футзал ҳам ҳамин гуна аст. чун дарвозабон чанд қадам ҳақ дорад ки пеш гузорад ба дастҳо иштоки довар. имконият барои бозингарони тими Сипар. Арналдо Эдуардо буд. ду дафъа имкон доштанд бозингарони Соро. Бекмуродов. аллакай дар нимаи майдони худ қарор дошт Фирӯз Бекмуродов ва ин хотир ҳақ надошт ки ба тӯб расад. ва ин чизро хуб дарк ҳам кард. ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Соро ва зарбаи Сардоров хато меравад. хуб, назар ба дигар бозиҳо ман фикр мекунам мухлисон имрӯз камтар ҳастанд. Масалан, бозиҳои буд мавсими гузашта бо иштироки Истиқлолу Соро ҳамеша толор пур аз тамошобин буд. идомаи ҳамлаи дастаи Сипар ва бисёр зарбаи хуб ҳам аст масофаи дур ҷониби дарвозаи Фирӯз Бекмуродов ва дарвозабони Сипар бо як маҳорати баланд ин зарбаро баргардонид. ин Файзалӣ Сардоров буд. бале, дид ки аллакай Бекмуродов аз дарвоза чанд қадам берун гузоштааст. аз ҳамин хотир зарбаашро баландтар иҷро кард, вале дарвозабони тими Сипар ҳам маҳорати хеле воло нишон дод. андаке шояд аз паш захм гирифт, вале мебинем ки ҳоло омода аст ки бозиро идома диҳад. хуб, дар ин фурсат ба назарам сармураббии дастаи Соро тайм-аут гирифт. голҳое ки бозингарони Сипар заданд ҳоло дар ин ҳолат барои мо ва шумо пешкаш мешаванд. зарбаи гунҷӣ барои тими Соро. чанд сония дигар боқӣ мондааст то фарҷоми нимаи аввали рақобат. ҳамлаи тими Соро идома мекунад ва инҷо садо баланд мешавад. дар толор қисми аввали бозӣ байни ин даста ба поён мерасад бо ҳисоби 2-0 ба фоидаи Сипар. онҷо албатта ду дафъа муваффақ шуданд Рустам Ҳамидов ва Парвиз Раҳматов аз тими Сипар. баъд аз чанд лаҳза бармегардем ба қисми дуввум. моро тарк накунед ва бозии ҷолибтарро дар қисми дуввум интизор ҳастем.
دوستان عزیز برمیگردیم با قسم دومی بازی بین دسته‌های سورو و سپر. این دور ششم بازی سوپر لیگ فوتبال کشورمان هستند که حالا جریان دارند. این بازی مرکزی دور است با اشتراک این دو دسته ها. بعد از قسم اول برتری جانب دسته سپر است با حساب 2-0 اونها پیشرفت شدند. خود احساس میکنیم که در قسم اول رستم حمیدوف و پرویز رحمتوف دو دفعه گل های دسته سپر را به دروازه تیم سورو زدند و با همین نیمه اولی بازی به انجام رسید. اکنون قسم دومی رقابت شروع میشود. به توجه میکنیم به هیئت دسته ها. این دفعه شروع میکنیم از تیم مهمان تیم سپر که با چه هیئت حالا با میدان آمدند و یک فرصت بسیار خوب برای سورو بود. ضربه خیلی هم خوب از جانب بازیگر رقم 4 رینالدو اجرا شد، اما فیروز بک مرادوف در این لحظه خیلی خوب هنرنمایی کرده توانست. خب هیئت دسته سپر دروازه‌بان فیروز بک مرادوف است. در میدان حالا ما توجه میکنیم با بیدا دسا فیلیپ که تحت رقم 13 هنرنمایی میکند. بعد رقم 36 رافائیل کامیلو. خب محمد شریفوف رقم 88 و باز یک نفر دیگر این ادواردو آرنالدو تحت رقم 9 است و باز در کرسی دوتی اقبال وودسیزاده پرویز رحمتوف، رستم حمیدوف، بهرام خوجا، سعید خوجایف، منیر سعید شریفوف، کورتانیده لانیا، قیوموف خسروف و بعدا نظیف خان نبیجانوف بازی میکنند. سرمربی این دسته سرگئی کاریدزی است. خب هیئت دسته سورو در بازی امروز حالا بیاید توجه میکنیم به حمله سپر. در دروازه در قسم دوم سعید توروبیده هست. در میدان کاپیتان این دسته فیضعلی سردورف تحت رقم 9 است. رقم 4 رینالدو بازی میکند. رقم 75 این لوکاس ناکازاتو و حالا یک امکانیت دیگر و چگونه گل زیبا با اشتراک تیم سپر. دوستان عزیز این بازیگر رقم 13 بود بیدا دسا فیلیپ که خیلی عالی توپ را به کنج بالای دسته سورو روان کرد و حساب را 3-0 نمود. آغاز قسم دومی رقابت برای مهمانان خیلی باورور بود. بیا توجه میکنیم ترکیب‌آرایی بسیار خوب و اندکی موقعیت خود را از دست دادن بازیگران تیم سورو و در این وضعیت ضربه خیلی هم سخت اجرا شد. دروازه‌بان تیم سورو دیگر هیچ کاری کردن نتوانست برای برگرداندن این ضربه و حساب بازی افزون شد 3-0. برتری خیلی کلان در قسم دومی رقابت. خب گفتیم فیضعلی سردورف رقم 9. خب رقم 75 لوکاس ناکازاتو، باز رقم 4 رینالدو و بعدا رقم 8 این محمد رجابوف. در کرسی احتیاطی نوریدین جبارов بازی میکند. سمندر ریزوموف، بختیار سولیف، سونات فایزوف، جمشید قسیموف، علیشیر شیرینبیکوف، ابوبکر سعیدوف. سرمربی این دسته پیرو وحیدوف میباشد. ادامه حمله دسته سورو فیضعلی سردورف نزدیک می شود و خب برای سورو بیشتر در بازی امروز من فکر میکنم بازی دستوی نمیرسد و همون بازیگزاری هایی که بازیگران تیم سپر انجام میدهند همین گونه کار حالا در سورو نرسیده است به نظرم. بکموراد فولو باز هم به حیث بازیگری ایلوواگی وارد میدان می شود و یک فرصت دیگر برای تیم سپر. اینجا دروازه‌بان سورو سعید توروبیده این وضعیت رو برطرف میکند. دروازه‌بان ایرانی این تیم و چی حادثه هم به وقوع آمد مقابل بیدا دسا فیلیپ. شاید قاعده بازی ویران شد. هیچ قاعده ویران کنی رو هم دیده نمیتوانیم ولی داور ضربه جریمه‌ای تعیین کرده است. شاید برخورد سخت هم بود که فوتزال بازی دسته سپر اندکی جراحت گرفت. ضربه جریمه‌ای در قسم اول همین گونه یک ضربه جریمه‌ای را بازیگران سپر با گل انجام داده بودند ولی اون در روی خط بود اندکی مرکزتر
ҳоло чӣ кор мекунанд? ин корро боз бо як бозигузорӣ анҷом медиҳанд ё зарба иҷро карда мешавад? хуб ба ҳар сурат мунтазир мешавем. Камило пас анҷом мешавад ба Эдуардо Арналдо. зарбаи ин бозингар тӯб аз паҳлӯи дарвозаи тими Соро аз майдон берун шуд. ва ин дафъа зарбаи кунҷӣ бенатиҷа поён меёбад барои тими Сипар. хуб акнун ҳаракати бозингарони тими Сороро мебинем. Наказато, Сардоров инҷо бубинед аз рӯи хат бозингари тими Сипар Рафаил Камило тӯбро ба берун ҳаво медиҳад. мураббии дастаи Сипар гуфтем дар гузашта яке аз муваффақтарин бозингарон дар ҳайати дастаи мунтахаби Украина буд. ва ҳоло Наказато зарбаи хеле хуб иҷро мекунад аз масофаи бисёр наздик ва боз ҳам маҳорати баланд нишон медиҳад дарвозабон Фирӯзбек Муродов. дидед зарбаро ки чӣ гуна иҷро шуд. бори дигар мутаваҷҷӯҳ шавед. Наказато мавқеъ бисёр хуб гирифт, андаке ба тӯб расид Бекмуродов ва бо ҳамин амалкард тӯб болотар аз дарвозаи ӯ аз майдон берун шуд. ҳамлаи навбатӣ дастаи Соро, фурсати бисёр хуб. Наказато зарба аз ҳамин мавқеъ ва чӣ гуна тӯб ворди дарвозаи тими Сипар намешавад. Сардоров буд зарбаро иҷро кард аз кунҷи майдон. бори дигар ба ҳамин лаҳза таваҷҷӯҳ мекунем. тӯб аз миёни пойҳои Фирӯз Бекмуродов гузашт, аммо бозингаре ки дар назди дарвоза буд баръакс тӯбро аз дарвоза берун кард. ин Муҳаммад Раҷабов буд. Раҷабов, Наказато, Саломов ҳоло ба майдон омадааст. ба ҷои Реналдо ба назарам. Наказато аут ба фоидаи дастаи Сипар. акнун дар ҳайати дастаи Сипар ҳам бозингарон иваз мешаванд. ҳоло Парвиз Раҳматов дар майдон аст. Иқбол Воситзода ворди майдон мешавад. мухлисони дастаи Сипар ҳам имрӯз дар толор қарор доранд ва дастаро дастгирӣ карда истоданд. Рустам Ҳамидов, Иқбол Воситзода, Парвиз Раҳматов ва боз як нафари дигар. ин бозингари рақами 75 аст. Назифхон Набиҷонов. идомаи ҳамлаи Соро, вале довар чора мекунад ки баъд аз садои шутаки ӯ бояд тӯб ба бозӣ дароварда шавад. Муҳаммад Раҷабов, Наказато, дриблинги худро нишон медиҳад. техникаи хеле хуб ҳам дорад бозингари рақами 75 Соро, вале баъдан Иқбол Воситзода муқобили қоидаи бозиро вайрон кард. Раҷабов, зарбаи ӯ ва тӯб аз паҳлӯи дарвозаи Фирӯзбек Муродов аз майдон берун шуд. аз 20 дақиқаи қисми дуввуми бозӣ ҳоло танҳо 4 дақиқааш сипарӣ шуд. барсад ҳоло барои тими Соро ҳам шонс ҳаст ки бозиро зери назорати худ гиранд.
инҷо корти зард ба Дилшод Саломов нишон дода мешавад. Ризомов ҳам ба майдон омад ва баъдан Риналдо. ду тағйирот шуда дар дастаи Соро. خب بیا توجه میکنیم. Бекмуродов. Пас ба Набиҷонов буд, вале бозингари рақами 70 Сипар таваҷҷӯҳ накард шояд ба ин амалкарди дарвозабони тими Сипар. албатта ба монанди Соро, Сипар, Истиқлол агар дастаҳои футзали мо пурқувваттар бошанд, се тои дигар агар ҳамин дастаҳо ташкил шаванд, ман фикр мекунам мусобиқа хеле баланд, дар сатҳи баланд сурат мегирад. Яъне сатҳу сифати мусобиқа аввало имконият барои тими Соро, вале бенатиҷа. Инҷо Иқбол Воситзода пасро мунтазирем ё на? На. Пас намегузарад аз Муҳаммад Раҷабов. Ӯ пас доданӣ буд. идомаи ҳамлаи дастаи Сипар, зарбаи Парвиз Раҳматов. ҳаракатҳои бисёр хуби бозингарони тими Соро буд. махсусан Муҳаммад Раҷабов то лаҳзаи охир бисёр хуб бозӣ мекунад. Муҳаммад Раҷабов, ҳамлаи ҷавоби дастаи Сипар, муборизаи Иқбол Воситзода дар миёнаи майдон, идомаи ҳамлаи Соро, Самандар Ризомов ва ҳоло чандон муваффақ нашуд бозингари рақами 17 тими Соро. албатта дар мусобиқа дастаҳои дигар ҳам ҳастанд ба истиснои тими Соро, Сипар, Истиқлол, дастаҳои футзали дигар ҳам ҳастанд, аммо чандон пурқувват нестанд. гапам сари ҳамин меравад. ба ҳар сурат аз миёни онҳо метавон Амонатбонк Сомонро ном гирифт ки талош карда истоданд, вале боз шояд ҳайати хубтар, ҳайати қавитар лозим аст ки ин дастаҳоам рақобатпазир бошанд. баъдан боз тимҳои дигар Равшану тими Артиш ва Регар ба ҳар сурат ба қатори он тимҳои қавии мусобиқа шомил шуда наметавонанд. бо ҳама эҳтиром ба ин дастаҳои футзал. ва бояд дастаҳои дигар ҳам ҷалб шаванд. мусобиқаи Суперлигаи футзали кишвар, Раҳматов идомаи ҳамлаи тими Сипар, Набиҷонов, фурсат барои ӯ ва чӣ ишора мешавад? ҳеҷ чиз нест. аммо эътироз ҳам карданд ва ҳайрон ҳам шуданд бозингарони Сипар. Саломов, Рейналдо, Ризомов ва паси бисёр хуби Сардоров. Бекмуродов ин вазъиятро рафъ мекунад. идомаи ҳамлаи бозингарони тими Соро ва Файзали Сардоров буд. пас анҷом мешавад. боз ҳам бозингарони тими Сипар ин вазъиятро рафъ мекунад. аут ба нафи соҳибони майдон. корти зард ҳоло ба Иқбол Воситзода нишон дода мешавад. капитани дастаи Сипар.
ҳамон ҳаракатҳои Намиҷонов бозингари рақами 75 дастаи Сипар буд ки метавонист хуб ҳаракат кунад, вале инҷо маълум мешавад ки қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. Саломов идомаи ҳамлаи бозингарони тими Сором ва инак зарбаи кунҷӣ. як ҳамлаи хафнок ҳам буда аз ҷониби бозингарони Сипар. Сардоров ва як вазъияти хафнок дар назди дарвозаи Бекмуродов. чунин ҳамлаҳои бозингарони Соро дар дидори имрӯза кам набуданд ва ин ҳам метавонист бо гол анҷом ёбад, аммо маҳорати баланди дарвозабони Сипар хеле олӣ буд. зарбаи Саломов буд. Бекмуродов шояд дер зарбаро иҷро кард, дертар пас дод Фирӯз Бекмуродов. корти зад ба хотири он ки баъд аз садои иштираки довар онҷо ӯ зарба зад. чор сония вақт дорад дарвозабон ки дар нимаи майдони худ зуд пас бидиҳад. аз 4 сония ки гузашт дарҳол аз ҳамон мавқеъ зарбаи ҷаримавӣ мешавад. Сардоров идомаи ҳамлаи Соро. Сардоров ду дафъа ҳаракат кард ва боз ҳам Бекмуродов бисёр олӣ ҳунарнамоӣ мекунад дар зарбаҳои бозингарони тими Соро ва махсусан Файзали Сардоров. Риналдо ва ҳаракатҳои бозингарони Соро бенатиҷа анҷом мешавад. инҷо дар маркази майдон бархӯрд довар иҷозат медиҳад барои идомаи ҳамла. Файзали Сардоров аут аст. зарбаи хеле ҳам сахти Самандар Ризомов. андаке дар ҳамин дақиқаҳо ва умуман дар оғози қисми дуввум шогирдони Пайра Воҳидов бартарӣ нишон дода истоданд. аз лиҳози бозӣ вазъиятҳои хафноки зиёд ҳам ба миён оварда истоданд, аммо тӯб ворид дарвоза намешавад. таваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи ҳамлаи бозингарони тими Соро. Ризомов, Файзали Сардоров. сармураббии дастаи Сипар. ӯ аслан ду карат, дӯстони азиз, дорандаи медали нуқраи ҷоми Аврупо солҳои 2001-2003 аст. дар ҳайати дастаи якачини Украина ва дорандаи медали биринҷи чемпионати ҷаҳони бошгоҳҳои футзали Аврупо аст дар соли 97 вақте дар ҳайати дастаи Локомотив Одессаи Украина бозӣ мекард ва чемпиони панҷкаратаи худи Украина аст дар ҳайати ҳамин даста ва баъдан боз як тими дигар аз шаҳри Киев.
Salomov, Fayzali Sardorov. идомаи ҳамлаи бозингарони тими Сорон ва имконият ҳаст. паси Саломов буд дар ҷаримагоҳ Самандар Ризомов тӯбро ба касе намедиҳад ва зарбаи Файзали Сардоров, аммо тӯб аз паҳлӯи дарвоза берун мешавад. гоҳ-гоҳ ба ҳамла рафта истоданд бозингарони Сипар, вале он бозие ки дар қисми аввал ба намоиш гузоштанд, онро дар нимаи дуввум надида истодем. ҳисоби 3-0 онҳоро қонеъ мекунад, вале ҳоло шояд камтар аз 10 дақиқаи дигар, аммо ин футзал аст, лаҳза ба лаҳза имкониятҳо хеле зиёд анҷом дода мешаванд. Сардоров наказат ба майдон омад. Риналдо, Ризомов. Ризомов. Наказато. гузариши Ризомов аз бозингари тими Сипар, аммо ҳамла то анҷом хуб сурат нагирифт. тӯбробои Самандар Ризомов. имконияти идома додани ҳамла ҳаст, вале қоидаи бозӣ вайрон шуд. бидуни ягон шаку тардид бозингари рақами 75 тими Сипар Назифхон Набиҷонов қоидаро вайрон кард ва корти зард ҳам гирифт. аслан дар қисми аввал ду дафъа бозингарони Соро аз зарбаҳои 10 метра, яъне ки онҷо пеналти аст, дабл пеналти муваффақ нашуданд. Дилшод Саломов ва Файзали Сардоров. ҳоло акнун сармураббии дастаи Соро тасмим гирифт ки бозингари панҷумро истифода кунад. дар ин нақш Дилшод Саломов хоҳад буд, яъне нақши бозингари панҷумро иҷро мекунад. дар баъзе маврид метавонад дар нимаи майдон ҳамчун дарвозабон ҳам бошад ва аслан ин гуна корро баъзе аз дастаҳо анҷом медиҳанд ки аз рӯи ҳисоб хафо ҳастанд, вале барои дастае ки бештар дифоъ мекунад як шонси бисёр хуб аст. дар ҳол агар онҳо тӯбро дарёфт кунанд, зуд ҷониби дарвоза равон хоҳанд кард, чун дарвоза холӣ аст. ҳоло мунтазир мешавем. Сардоров, наказато, босам Файзали Сардоров ҷо пас медиҳад, вале дар ин гуна вазъият пас аз як ҳаракатҳо тӯб аз майдон берун мешавад. Самандар Ризомов. ва довар ишора мекунад ки тавассути вайрон кардани қоидаи бозӣ муқобили Файзали Сардоров тӯб гирифта шуд. биёед мебинем ин лаҳзаро. буду дастела додааст футболисти рақами 36 дастаи Сипар, капитани дастаи Сороро ва баъдан тӯбро аз ӯ гирифт. خب ҳоло Саломов боз ба майдон ворид мешавад. Сардоров. имконият барои тими Соро. Файзали Сардоров. тӯб дар ихтиёри бозингарони тими Соро. Ризомов. Саломов. Сардоров. наказато, пас бисёр хуб Самандар Ризомов, вале ин ҳамла ҳам барои тими Соро бенатиҷа поён ёфт.
партоби баланди Фирӯзбек Муродов. Тӯбро Арналдо Эдуардо хуб нигоҳ медорад. имконият ҳаст барои бозингарони тими Сипар. акнун ҳамлаи ҷавоби бозингарони Соруро мебинем. Саломов боз ҳам дарвозабонро иваз кард. идомаи ҳамлаи бозингарони тими Соро. ҳоло дар ин лаҳза хеле душвор ҳам ҳаст. хавфи гирифтани тӯбам аз ҷониби бозингарони Сипар зиёдтар мешавад вақте дар назди дарвозаи онҳо бозӣ мекунанд. бозингарони тими Соро. Наказато зарба мезанад. тӯб дар пои бозингарони тими Сипар ва хато сурат гирифтааст инҷо. инҷо сармураббии дастаи Сипар бозингаронро иваз мекунад. партоби баланди Бекмуродов ва дарвозабон тӯбро дошта гирифт. Файзали Сардоров. Самандар Ризомов. Ва гузариши бисёр хуби Самандар Ризомов, аммо Бекмуродов воқеан амолӣ бозӣ кард барои бартараф кардани ин ҳамла. довар ҳоло ба бозингари рақами 13 дастаи Сипар корти зард нишон медиҳад. аз миёни ду нафар тӯбро аз даст дод бозингари рақами 13 дастаи Сипар. хуб тайм-аут мегирад Пайра Воҳидов. дақиқаи 15 рақобат. ин голи севуме ки буд иҷро шуд бо иштироки бозингари рақами 13 дастаи Сипар. зарба бисёр хуб иҷро шуд бо пои чап. аслан зарбаҳое ки дар футзал бо нӯги пой иҷро мешаванд барои дилхоҳ дарвозабон душвор мегардад. хуб ҳоло боз ҳам бозингари панҷум барои дастаи Соро дар майдон ҳунардамоӣ мекунад. Наказато. Сардоров. Саломов. мавқеи хуб ҳам мегиранд бозингарони тими Сипар ва инҷо зарбаи кунҷӣ. бозингарони тими Сипар ҳам ман фикр мекунам мунтазир ҳастанд, мунтазири рабудани тӯб аз бозингарони Соро. ҳоло ҳамин тавр ҳам мешавад, аммо зарба ба тарафи дигар, яъне аз майдон зада берун карда шуд. Наказато. Саломов. Ризомов. Файзали Сардоров. идомаи ҳамлаи дастаи Соро. наздик мешаванд онҳо ба дарвозаи тими Сипар. Наказато. Дилшод Саломов.
пас анҷом шуд. Дарвозабон Фирӯзбек Муродов тӯбро дошта гирифт ва имконияти бисёр хуб барои тими Сипар, аммо дар дарвоза аллакай Саломов омода аст. Парвиз Раҳматов ва инҷо тӯбравои Файзали Сардоров, имконият барои тими Соро, аммо ба куҷо зарба мезанад Сардоров. ба назарам зарбаи кунҷӣ аст, вале инҷо монеа пеш овардааст бозингари тими Сипар. хеле имконияти хуб дар ҳамлаи ҷавобӣ капитани дастаи Соро. муҳаммад Шарифов ҳоло осеб гирифтааст, бозингари рақами 88 дастаи Сипар. ҳамлаи давом мекунад аз сӯи бозингарони тими Соро. Саломов тӯб аз нимаи майдон гузашт ба назарам. اینجا داور با دروازه‌بان تیم سپر حالا ببینید دعوا میکند که قرار را در میدان داور میبرد. ادامه حمله بازیگران تیم سپر و اینجا ادواردو آرنالدو ضربه زد و دروازه‌بان سورون رو برگرداند. ضربه کنجی نوبتی فیضلی سردارов بود، اما ضربهش بلندتر رفت. 3 دقیقه دیگر باقی مانده است. تماشاگران عزیز، تا فرجام این رقابت. خب توجه میکنیم حمله ادامه میکنند از سوی بازیگران تیم سورون. هر لحظه که امکانیت رو از دست میدن بازیگران سورون، این بر ضرر آنها هم است. Murodov اینجا برخورد، واقعا هم برخورد با اشتراک بازیگری رقم 4 دسته سورو رینالدو بود و بعداً حسام حمیدov. Bekmurodov Bekmurodov منتظر می شود، حالا پس به کنار
имконият буд барои бозингарони Сипар ва зарба ҳамчунин дарвозаи Фирӯзбек Муродов иҷро мешавад. Эдуардо Арналдо ва маълум мешавад ки қоидаи бозиро вайрон кардааст. ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Сорон. Сардоров ва акнун фурсат барои Эдуардо Айналдо. Зарбаи хеле ҳам сахти Деса Флипе, вале дарвозабон Саид Робиде ин зарбаро баргардонид. Пас бисёр хуб иҷро шуд. Файзали Сардоров. Наказато. Зарба хеле ҳам сахт. Сардоров имконият барои зарбазанӣ ва боз ҳам Бекмуродов. Ман фикр мекунам Бекмуродов имрӯз яке аз беҳтарин бозигарон дар ин рақобат ҳам ҳаст. Паси бисёр хуби Наказато. خب دیدید که چگونه در قسم دوم فیروزبک مرودوف سببکاری اساسی رفع کردن وضعیت‌های گلزنی هم شد در نزد دروازه سپر. خیلی زیاد حرکت کرد دروازه‌بان تیم سپر. خیلی زیاد سیف‌های اولی انجام داد. من فکر می‌کنم اگر او رو بهترین بازیگر این واخوری هم انتخاب کنند درست هم می‌کنند. نقشه او حالا در این برتری دسته سپر خیلی و خیلی زیاد است. ثانیه‌های با شمار باقی مانده است. و اصلا سپر با این نتیجه‌هایی که نشان می‌دهد امسال دعوای چمپیونی دارد. به یگان شک و تردید وقتی در سفر شما استقلال رو شکست می‌دهید، در سفر سورو رو شکست می‌دهید، این معنی اون رو دارد که دستم امسال با طور ارزنده برای عنوان قهرمانی تلاش می‌کند. سپر چند سال پیشتر البته در سوپرلیگای فوتزال چمپیون هم شد. حالا ادامه حمله بازیگران تیم سورو و باز هم بکمورودوف مهارت والا نشان می‌دهد. راهبران هر دو دسته ها حالا در این ورزشگاه در این تالار قرار دارند. بازی را تماشا کرده ایستادند. رینالدو سعید توروبیده دروازه‌بان تیم سورو دیگر نشد خودی او با حمله گذشت و ضربه هم زد. سپر با حساب 3-0 در سفر سورو را شکست می‌دهد و موقع خود در صدر اول جدول سوپرلیگ فوتزال کشور مستحکم نگاه می‌دارد. ما اکنون بازی دوره هفتم را منتظر می‌شویم که دسته‌ها چگونه آماده می‌شوند برای بازی‌های دوره هفتمی رقابت‌های سوپرلیگ فوتزال. سپر را تبریک می‌کنیم با این غلبه بسیار ارزنده مقابل تیم سورو و پیگیر می‌شویم ادامه مسابقه را. بابا خالمرزاده و جمع همکارانمون این گزارش رو برای شما تهیه کردیم. صحتمند و پیروز باشید تا گزارش‌های نوبتی فوتزال را دوست دارید. خیر.